ظرفی масаи 8 килограммро бо об пур карда болои миз гузоштам. яъне ки зарфи масааш 8 килограммро як зарф доштем. зарфи мо 8 килограмм буд. ҳамин зарфро гирифта об пур кардан. дар даруни он чӣ андохтан? Об. ва вазни боро ёбед. яъне ки ҳамин массаи зарф, яъне ки вазни зарф ва вазни об. вазни зарфи обдорро муайян кунед агар миқдори об 1000 мол бошад. яъне ба ин 1000 мол об рехтанд. барои вазнро донистан мо бояд чӣ кор кунем? П баробари mg. яъне барои вазнро донистан ба мо лозим аст масса. мо массаи зарфро дорем, аммо массаи обро надорем. бояд аввал чӣ кор кунем? Массаи обро ёбем аз формаи миқдори мудда. ν баробари m тақсими mr доштем. агар мо массаро ёбем, ν зарби mr. чанд мол модда? 1000 мол модда. mr об 18 зарби 10 дараҷаи -3. ба фикрам фаҳмидед на чаро -3 нависам? чунки грамм истифода мебарем, килограмм истифода мебарем. -3 ба 3 то 0 меравад, 18 килограмм мешавад. массаи об 18 килограмм. массаи зарф 8 килограмм. дар умум чанд килограмм? 26 килограмм. 26 килограммро зарби 10 мекунам, баробари чанд мешавад? 260 ньютон. ва чанд баробар шуд? 260. саволи навбатӣ. зарфи массааш 4 килограммро бо об пур карда болои миз гузоштам. вазни зарфи обдорро ёбед агар миқдори моддаи он ба 1000 мол баробар бошад. ин савол ранги саволи болонгӣ. ин саволро худатон кор кунед. яъне ки аввал чӣ кор мекунед? аввал массаи обро меёбед. обро массаи онро чӣ кор мекунед? Меёбед. массааш 18 килограмм мешавад ва массаи онро бо массаи зарф бо 4 килограмм ҷамъ мекунед. дар умум 22 килограмм. агар вазнро ёбем, m зарби g 22 зарби 10 баробар аст ба чанд? ба 220 ньютон. ин вазни зарфи обдор мебошад ки 4 килограмм аст. саволи навбатӣ дар бораи ҳарорат. 20 градус селсиро ба шкалаи мутлақ. шумо бояд донед ки шкалаи мутлақ кадом шкала буд? ин шкалаи Келвин. чӣ хеле мо градус селсиро ба Келвин мегардонем? Т Келвин баробари Т селси ҷамъи 273. Т селси мо 20 ҷамъи 273 баробари 293 Келвин. яъне ки 20 градуси мо ба чанд Келвин баробар шуд? Ба 293 Келвин. саволи навбатӣ. 20 градус селсиро боз ба Реомюр гардонед. ба шкалаи Реомюр. форма чӣ гуна буд? Т Реомюр баробари 4 тақсими 5 Т селси. 4 Т селси мо 20 тақсими 5. 4 зарби 20 80. 80 тақсими 5 баробари 16. 16 чӣ? 16 Реомюр. 16 Реомюр. саволи навбатӣ. боз 20 градус селсиро ба Фаренгейт гардонед. яъне ба шкалаи чӣ? Фаренгейт. дарси пурраро метавонед аз телеграм канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.